ассалому алайкум дӯстон, подписчикои муҳтарам, балечикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 11 июн 2026 сол 12 хонаи фурӯшӣ аз Душанбе, яъне ки бо кредит бо бачаи азиз. Ҳамин навора тамошо кунед. Кадомитон ай Душанбе хонаҳои кредит гирифтаниен. Дар видео ҳастаи хона ки тариқи кредит мета бачако. Хулоса ки тамошо кунед. Баъдан боз як мошини фурӯшӣ ҳастае ки хуб иваз мешава ба хонае ки дар Душанбе боша, агар алиши вариант дора бачаҳо. Хулоса дӯстон навора тамошо кунед. Ай киҷо хонаҳои кредит дар корай, то чанд сума дар корай. Ина WhatsApp мо дар WhatsApp хонаҳотонро роӣ кунед. Ами WhatsApp фақат барои қабули реклама бачаҳо. Чизе ҳаста роӣ кунед. Оиди хонаҳо видеора тамошо кунед, маълумотои ҳар як хона бо рақамҳои соҳибхонаҳо мондагиам тамошо кунед бачаҳо. лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед, видеоро шурӯъ мекунем. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунед. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунед, фақат аз номи Саудо ТВ Акада муроҷиат кунед бачаи азиз. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами навораи Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал шудааги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада. мегзарем ба аввалин мошин бачако. нигоҳ кунед ака. Toyota Camry 4 роӣ кардан ки солаш 2014. фақат бензин, объёмаш 2.5, коробка автоматика, бензини холӣ, состояние просто зури бадай. фақат хона қати алиш, хонаи без ремонт боша мешава мега. аммо тарафҳои фабрикада боша агар мешава. бардоро, арзиши мошин 140,000 ай, мақсад арзиш. хонае ки дар Душанбе тарафҳои фабрикаам боша, коробка боша, алиш мекунам мега. ина марамат, маълумотои боқимонда WhatsApp ахириш 515 занг занем бача азиз. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшимон. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи 4, масоҳат 42 метри квадратӣ, гардиши Ленинград, ноҳияи Рӯдаки фабрика. нигоҳ мекунад Душанбера. арзиш 217,000 сомон. кредит ё ки насиҳат дода мешавад. пешпардохт 100,000 сомон меспорен. мондагиша кам-кам то будшидани сохтмон меспорен. лифт дора. яъне ки ами ҳозиргина вариант дукомната 42 квадрат этажи 4 217,000 ай. баъдан боз вариантҳои дига низ ҳастаи дӯстон. аз ҷумла квадратҳои майда, боз квадратҳои калон дӯстон. оиди ва ёшам рақамҳои 5385 ҳамроҳи Ака маслиҳат кунед. фақат дӯстон аз номи канали Саудо ТВ занг занем, бигӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як хонага квартира дар этажи цоколни бачако азиз. цоколни этаж. масоҳаташ 30 метри квадратӣ бардор азиз. 30 квадратни метр дар ноҳияи Фирдавсӣ. яъне ки дар Душанбе. 210,000 арзиш. ахири номерои соҳибмулк
0202 метавонед муроҷиат бикунед. Як хонага дар этажи Сокони Душанбе дар 65 микрорайон, яъне ки байни чӣ бигем ака, иса дӯстӣ мардон мешавад, иса корвон бачаку азиз. Хулоса пушти 8-ум поликлиника, об, свет, канализатсия, бозори Корвон, Гипразем наздик, байни Гипразему Корвон баша азиз. хуб, магазин Садик ҳама дар наздикии Сиёма мол, парки Саховат ҳам наздикай. ҳуҷҷату садфоиза занг занед 210 000 30 квадрат. ва дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи наздиҳавлигӣ. наворе ки хонаҳои Душанбе мешавад, агар ки шумо дастгирӣ кунен, ҳамин лайк монен, падилитса кунен, подписатса кунен, бо навор мешавад бачаҳо азиз. 4 комната, 4 сотиқ замин, ноҳияи Исмоили Сомонӣ. хуб, шаҳри Душанбе дар сементзавод қарор дорад. тарафи чие ба фикрам, Ваданасус ҳам тарафо. 345 000 рақамҳои 1988 ахири рақами соҳибхона занг зада маълумоти бештара бигиред. вақте ки мегем ки бародаро лайк монен, 70%, 80% мардум бетарафай. фикр мекунад ки хаяк ма лайк намондем, дигарон мемонад. ҳамин ки шумо намонден, дигарон намонд, бачаҳо мақсад ки меёнад лайка. тарафи даст чап знаки лайкҳоро монен. касе ки мара мешнава, ҳамин наворда якта лайк монен, дар канал подписатса кунен, видеоҳоро далчи тамошо кунед. хонаҳои арзон бисёрай. мегзарем ба панҷумин хонаи наздиҳавлигӣ. хонаи наздиҳавлигии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ иборат аз 3,5 сотиқ замин, дорои 3 хона. ҳавлии фурӯшӣ 3 хонага 3,5 сотиқа замини кӯҳна, бания, оғили молҳол, дегдонхона, об ҳастай, свет ҳастай. хона қарор дорад дар заправкаи Фирӯз, тарафҳои Мошинбозор, ноҳияи Рӯдакӣ. не ки Душанбера нигоҳ мекунад. ин заправкаи Фирӯз бачаҳо ҳеҷ вақт Хуросона нигоҳ намекунад ё Бахтора. бисёре мегӯяд ки ноҳияи Рӯдакӣ мақсад отдельняй. медонем бачаҳо, ноҳияи Рӯдакӣ отдельняй, не ки Душанбера нигоҳ мекунад. ҳамин тараф бачаҳо азиз. ҳамин территорияи Душанбе чӣ дорад? ноҳияи Фирдавсӣ, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, ноҳияи Сино, баъд ноҳияи Рӯдакӣ дорад бачаҳо. 275 000 рақамҳои 0184 маълумотҳои боқимондаро занг зада бигирен. ва дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар этажи якум, 35 метри квадратира духонага меган. хай чихел бугум ака, моли мо нест, моли мардумай, чихел фурошан меган. духонага дар этажи якум, масоҳати 35 квадрат дар поёни Корвон, Душанбе. духонага 35 квадрат дар этажи якум, полни евроремонт, қолин, парда, кухни, гарнитур, ремонт, хулоса ҳамин ҳолат. хуб, полни ҳамин састаяни кардагӣ бачаҳо. хуб, далчи бо камбеш кор дора. полноси тайёр набошам, камбеш кор дора бачаҳо азиз. поёни Корвон, маҳаллаи Гравзавод, Айраҳ мега 500 ёки 600 метр дарун. 350 000 арзиш, рақамҳои 82 82 ахири номерои соҳибхона, аз талаб маълумоташа бигирен. квартираи 2 хонага мега поёни Корвон, Душанбе. занг зада биненша. ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои қадрдон, дар Гипразем дар маҳаллаи Чимтепа, яъне ки Душанбера нигоҳ мекунад, духонага квартира дар этажи аввал, масоҳати 51 квадрат. духонага 51 квадрат дар этажи якум. хонаҳо мега полни падабои дар тиреза ёш ҳаст, сафед кардагӣ бачаҳо азиз, стяжка кардагӣ, монтаж кардагӣ. доми мо 3 этажай. хонаи мо дар этажи аввал қарор дорад. этажи боло балкон дора. якум этаж ҳавлӣ дора мега. мошин қабул мекунем. адрес Гипразем, дарвозаи Чимтепа, маҳаллаи Қаҳрамон, 285 000 бо муомила рақамҳои 82 82 занг занед.
ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар этаҷи Соколни қарор дорад. Ду хонага квартира дар Соколни этаж, масоҳаташ 44 квадрат. Дар шаҳри Душанбе 260 000 арзиш. Алиша мешава масъалаи вариантҳоро пешниҳод бикунен. Рақамои мо ахираш 93 93 004 01 93 93. Чӣ хел мебинен, чӣ хел гуфтесен? Соколни этаж 44 квадрат. Ремонто яъне ки ба талаботи зиндагӣ лишни мабошам, ама хел зиндагӣ мекунем. Чунки хай шароит ки набоша, нигоҳ кунед бачаҳо, тайёра охи. Мехарен даромада, фақат доштани шароитҳоро зиндагӣ кам ҳестем. 260 занг зад пурсоншин. дӯстон мегзарем ба нуҳумин хонаи назди ҳавлигӣ ба чаккое ки Айварзоб, кӯчаи Навобод, шаҳри Душанбе, ноҳияи Варзоб. 5 хонагаҳай, 12 сотиқ замин, хона барак. Ассалому алайкум мардум. Хонаи фурӯшӣ, кӯли Душанбе, кӯчаи Навобод, 1 километр аз роҳи Калон, 12 сотиқ замин, 3 дар хона, кухни, ҳоҷатхона дорад. ҳавлиш Калон. Алиша мешава хона дар шаҳр боша болои сум метем мега ҳозирашда 400 000 муомила дӯстон. Марамат занг зад рақамҳои 49 13 боқимонда маълумотро бигирен. Нарх навои хонаҳои Душанбе чӣ хеле бачаҳо? Арзонай, қиматай? Баъдан ай ки ҷои Душанбе хона дар кораи шумода? Ишам комментария кунен, мо ба назар мегирем. дӯстон мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира 390 000 сомон, 27 квадрат. 390 000 сомонӣ, 27 квадрат. Як ҳуҷрага квартира дар этажи 5-ум, кӯчаи Саъди Шерозӣ, Маяковский да қарор дорад, шаҳри Душанбе. Хона як хона ҳам боша, ремонт кардагӣ тайёр. улица Саъди Шерозӣ. хоб рӯбарӯи Моҳинав, Маяковский, 32 микрорайон, 390. Маълумоти бештар рақамҳои 65 40 занг занем. Як рӯз як хонаро рафтем дар Маяковский видео кардем. хай таъриф нашава, пешай мо як блогери бахват рафтай видео кардай, баъд мо рафтем, баъд бо як тайгаш рафтай. Як рӯз пас соҳибмулк занг зад, гуфт бародар Савдо ТВ гап нестай, хона савдо шид. Дига чӣ кор кунем? Мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи 8-ум, масоҳати 65 квадрат, назди Корвон, шаҳри Душанбе, 360 000 сомон. Нарх рақамҳои 68 86. оиди ҳамун хона бошед бачаҳо, далчабо гап занем, ира гуфтем. Мақсад ами 32 ами Маяковский рафтем хонаро видео кунем. Пешай мо як блогер номаш намегирам, рафта видео кадай, як сумак мега айрӯи патолог гирифт. хай мо рафтем, я муомилаи сус кард, хай гирифтем ҳақмонро, неки чем ва ё арзонтар. Мо кормо накардем, видео кардем бачаҳо, хутон шояд шоҳид бошен. назди прокуратураи генералӣ кас дида бошада. Мақсад мо навор кардем, бо паго бо як блогери дига рафтия, блогере ки мисол обуначиёш беҳад бисёр. Хулоса дӯстон, як рӯз пас занг мезанам, мега ки бародар Савдо ТВ хона савдо шид. Харидор мега ки мо аз канали Савдо ТВ тамошо кардем. яъне ки ду блогера беҳуда пул додем мегада дӯстон. 12-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната, 2 сотиқ замин дорад, ноҳияи Фирдавсӣ дар Гулбутта, пушти магазини Дастрас да қарор дорад, дар шаҳри Душанбе. 620 000 сум арзиш. рақамҳои 45 49 да занг занем. боқимонда маълумот. ноҳияи Фирдавсӣ, 3 дар хона, 2 сотиқ замин, ҳоҷатхона, ванна дарунӣ ва берунӣ низ ҳаст. Документҳои 100%.
оби шаҳрӣ, свет шаҳрӣ, пас яъни хулоса подвали калон дорад 2 сотиқ замин. Ана нашоти ҳамин хонаи чӣ маякҳост ки як бор дига мегӯм. Дӯстон, ба меди TikTok, Instagram нашен. Ами системаи недвижимост, яъне ки дар YouTube иҷа асос савдо дар YouTube ай дӯстон. Ӯ Instagram, TikTok хай мо ҳам дорем 50 000 60 000 мегирем, просмотр дорем. Просто уҷа ами хит ба хит буромадан мегира. Одаме ки нахоҳам мебурая бачаку азиз. Хулоса дар YouTube савдо беҳад хуб ай дӯстон. Мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст ки 3 комната 2 сотиқ замин дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Душанбе 460 000 сомонӣ. Рақамҳои 53 35 занг занед. Адрес: фабрика Ленинград, райони Фирдавсӣ, документ техпаспорт, ремонт кардагӣ, комната 2 хона, 3 хона, 63 квадрат, 2 сотиқ замин. боқимонда маълумотҳоро дӯстон занг зад бигирен. ҳавлӣ хонаи назди ҳавлиги бачако азиз, навори мо ҷанба сида чизе ки буд роӣ карден, хоҳиш карден, комментария карден, ҳамаша мондум. ҳамин навори мо да як талайк монен, дар канали мо подписатсия кунен. Иншоалло ки бо хонаҳои зур ай пешай. ма WhatsApp мегузорам барои қабули реклама. Чизе ки дорен роӣ кунен ё ки омада ай пеш навор мекунем, бо тамоми санъатш навор мекунем. иншоалло ҳаракат кард ба зудӣ савдо карда метавем. Зинда бошем бачаҳо. раҳмат ки Савдо ТВ-ра тамошо мекунед шумо.